бахшида ба эълон шудани соли 2018 соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бо иқдоми мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода озмуни ҳунарҳои мардумӣ эълон гардидааст. ҳамон рӯза аз ҷониби кормандони корхонаву ташкилот чорабинӣ гузаронида мешавад. бояд гуфт ки ҳунармандон дар шаҳри Турсунзода шӯҳрати баланд дошта ба ҳунарҳои мардумӣ мисоли кулолгарию пайкарасозӣ, рассомию наққошӣ, заргарию оҳангарӣ, дуретгарию насоҷӣ ва дузандагию бофандагӣ машғул мебошад. чорабинии навбатӣ аз ҷониби кормандони бонкҳои дар шаҳри Турсунзода буда баргузор гардид, ки дар он ҳунарҳои мардумӣ ба намоиш гузошта шуда буд. дар тамоми гӯшаи канори ҷумҳурии Тоҷикистон чорабинӣ намоиши ҳунарҳои мардумӣ баргузор гардида истодааст. имрӯз мо аз тарафи Спитаменбонки дар шаҳри Турсунзода як чорабинии фарҳангӣ ва фароғатӣ ташкил намудаем, ки дар ин чорабинӣ тамоми сокинони шаҳри Турсунзода дида намуда таъбашон болида гардида истодааст. ҳамчунин дар ин рӯз аз ҷониби кормандони раёсати молияи назди мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии шаҳри Турсунзода низ намоиши ҳунарҳои мардумӣ ташкил карда шуд. дар чорабинӣ аз тарафи кормандони шӯъбаи фарҳанг, мактаби мусиқӣ, хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳри Турсунзода як барномаи рангин пешкаши ҳозирин гардонида шуд. аз ҷониби раёсати молияи шаҳри Турсунзода ва раёсати омури шаҳри Турсунзода баргузории як шоми фарҳангӣ бо пешниҳоди ҳунарҳои мардумӣ, эҳёи ҳунарҳои мардумӣ шуда истодааст ва мардуми диёр омада истироҳат карда дар бегоҳ дар ин шоми диёр хурсандӣ карда истоданд ва ин ҳама асосаш бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад, ки ватани азизи мо дар ин давра ба чӣ нишондиҳандаҳои баланди иқтисодии иҷтимоӣ расидааст ва мин баъд низ мо баҳри баланд бурдани сиёсати иқтисодии иҷтимоии фарҳангии ватанамон кӯшиш ба харҷ медиҳем. ҳамчунин дар ин чорабинӣ сокинон ҳунарҳои табақтарошӣ, созтарошӣ, намадбофӣ, духкашӣ, хӯрокҳои миллӣ, нонпазӣ ва ғайраҳоро ба маъризи тамошо гузошта буданд. бояд гуфт ки озмун дар ду давра гузаронида мешавад. даври аввал дар ҳудуди ҷамоату шаҳраку деҳот ва ғолибон ба даври дуввум пешниҳод мегарданд.